шоу як ҳафтаи навро барои шумо бинандагони гиромӣ озодӣ видео шуд. Бош мегӯям, умедворем дар ҳар куҷое ки ҳастед хубу саломатед ва албатта ҳамроҳ бо радиои озодӣ ки пайваста талош мекунад шуморо дар ҷараёни хабарҳои тоза бигзорад. Соат бо вақти Прагада, бо вақти Москав 12 ва Душанбе 14 аст. Ва чун ҳамеша ман Шаҳлои Гулхоҷа дар хизмати шумо изон ҳастам дар чанд дақиқаи дигар. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сӯхтор дар бозори Султони Кабирро ки субҳи имрӯз ба амал омад тавзеҳ дод. Масъулини вазорат дар хабарномае гуфтанд сӯхтор дар натиҷаи расиши кӯтоҳи ноқилҳо сар зада ду айвони фурӯши молҳои пластикиро фаро гирифт. Ба гуфтаи манбаъ сӯхтор тахминан соати 7:30 ба амал омада баъди 2 соат хомӯш карда шуд. Бархе соҳибкорон мегӯянд сӯхтор ҳоло ҳам идома дорад. Мақомот гуфтанд барои хомӯш кардани оташ 16 автомошини оташнишонӣ фиристода шудааст. ин дар ҳолест ки хабарнигорони радиои озодӣ аз ҷои ҳодиса гуфтанд соҳибкорон аз кори оташнишонҳо норозигӣ доштанд ки сари вақт оташро хомӯш накарданд. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд сӯхтор тахминан 800 000 сомонӣ хисорот доштааст. Ба иттилои ҳамин ниҳод дар робита ба ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда сабабҳои дақиқи ҳодиса муайян мешаванд ва бояд гуфт ки ҳоло ҳамкорони мо дар бозори Султони Кабир ҳастанд ва бо худи тоҷирон ва масъулини бозор ният доранд ки суҳбат кунанд ва тафсилотро шумо метавонед 3 соат пас дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. намояндагони се созмони оммии ҳуқуқи башар ва чанде аз фаъолон аз ҳукумати Тоҷикистон тақозо карданд Донёр Набиев 80 соларо ки аз ҷурми мақомот бо гуноҳи ифротгароӣ 7 сол зиндонӣ шудааст билофосила ва беқайду шарт озод кунанд. изҳороти анҷумани муҳоҷирони Осиёи Марказӣ, Маркази ҳуқуқи башари Тоҷикистон, Бунёди Бузургмериёр ва коршиносони дигар рӯзи 22 январ нашр шуд. Дар он гуфта мешавад ки боздошту зиндонӣ кардани Донёр Набиев дар давраи пандемияи COVID-19 барои фаъолияти сулҳомез ва хайриявиаш ҳамчун ба хатари ҷиддӣ гузоштани зиндагии ӯ ва нақзи ӯҳдадориҳои Тоҷикистон дар заминаи ҳуқуқи башар интиқод шудааст. Донёр Набиевро моҳи августи соли 2020 дастгир ва рӯзи 28 декабри соли гузашта дар як муҳокимаи пӯшида ба 7 соли зиндон маҳкум карданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 8 январи имсол гуфт узви собиқи ҳизби дар кишвар Мамнӯи Наҳзати Исломӣ бо гуноҳи ифротгароӣ ва кӯмаки молӣ ба ҷангҷӯни тоҷик ба зиндон маҳкум шудааст. се сокини деҳаи Зағертӣ дар шаҳри Сарбанд 5 рӯзи пеш барои пайдо кардани бузҳояшон ба кӯи Хоҷамастон баромада вале бедарак шуданд. Падар бо писари ноболиғаш ва ҳамсояи онҳо субҳи 21 январ вақте ба кӯҳ баромаданд барф набудааст. Аз ин се нафари бедарак шуда Баён Салихфи 45 сола, писари ӯ Муҳтоиддини 14 сола ва донишҷӯи 22 сола Рустам Саидов ном бурда мешавад. Муроҷон Муҳиддинов, як масъули кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Левакан гуфт ин сокинони деҳаи Зағертӣ замоне ба кӯҳ рафтанд ки барф набуд, вале вақте баргаштанд аллакай барфи зиёд борид. ҳоло барф 1 метр боридааст ва кори кофткоби падару писар ва ҳамсояи онҳоро душвор кардааст. қарор аст вазирони умури хориҷии Иттиҳоди Аврупо имрӯз 25 январ вокуниши иттиҳод ба боздошти Алексей Навалний, пешвои мухолифони давлат дар Русияро баррасӣ мекунанд. рӯзе аз ин пештар маъмурони полис ҳангоми тазоҳурот ба тарафдории Алексей Навалний дар шаҳрҳои гуногуни Русия бештар аз ҳазорон нафарро дастгир карданд. Ҷозеп Борел, масъули сиёсатҳои хориҷии Иттиҳодияи Аврупо гуфт дар нишасти рӯзи 25 январ қадамҳои баъдӣ нисбат ба Русияро баррасӣ мекунанд. чанде аз кишварҳои Иттиҳодия хостанд ки ба зидди Русия таҳримоти иловагӣ эъмол шавад. Бар асоси иттилои маркази ОВД инфо дар ҷараёни тазоҳуроти рӯзи 23 январ дар саросари Русия беш аз 3700 тазоҳургар дастгир шуданд. аз ҷумла дар Москав тақрибан 1500 нафарро дастгир карданд ва дар ин ҷо чанд нафар ҳам ҳангоми бархурд бо полис маҷрӯҳ шуданд. кишварҳои ғарбӣ бархурди дурушт бо тазоҳургаронро танқид карданд. Жан-Ив Ле Драян, вазири умури хориҷии Фаронса, рӯзи 24 январ гуфт амалкарди маъмурони полиси Русия лағжиш ба самти худкомагӣ дар Русия мебошад. дар тазоҳурот ба тарафдории Алексей Навалний дар Москав, Санкт-Петербург ва дигар шаҳрҳои Русия даҳо ҳазор нафар ширкат карданд. ӯро ҳафтаи пеш баъди бозгашташ аз Олмон ба Москав дар фурудгоҳ дастгир намуданд. ӯ баъди заҳролудшавӣ бо як заҳри қатол барои муолиҷа ба Берлин бурда буданд.
вазорати меҳнати тоҷикистон мегӯяд гурӯҳи аввалини сохтмончуни тоҷик ҳафтаи равон ба иркутск интиқол дода мешаванд. Садҳо муҳоҷири тоҷик дар мувофиқа бо 3 ширкати сохтмонии Русия бо ҷойи кор дар ин шаҳр таъмин мегарданд. Ба қавли манбаъ, ҳамаи хароҷоти муҳоҷирони тоҷик шурӯъ аз парвозу ҳуҷҷатгузориҳо то таъмин бо хӯроку хобгоҳ ва карантини дуҳафтаина аз ҳисоби ширкатҳои сохтмонӣ пардохта мешавад. Ба қавли вазорати меҳнат, ин ниҳод тибқи дастури муовини сарвазири ҳукумати Русия Татьяна Голикова дар доираи ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ сӯзишнома ба имзо расондааст. Русия дар 11 моҳи соли гузашта аз ҳисоби пули патенти муҳоҷирон беш аз $577 миллион фоида гирифтааст. Тибқи иттилои вазорати корҳои дохилии Русия, ин нишон дод нисбати соли 2018 ки $757 миллион буд, чанд маротиба камтар аст. Дар ин вазорат гуфтанд ки аз моҳи январ то ноябри соли 2020 дар ҳудуди Русия каме беш аз 1 миллион нафар муҳоҷирон патент гирифтанд, дар ҳоле ки дар соли 2019 ин рақам 1 миллиону 700 ҳазор нафар будааст. қаблан эълон шуда буд ки сафари шаҳрвандони хориҷӣ ба ин кишвар дар як соли пеш 50% коҳиш ёфт, ки сабабаш ба пандемияи коронавирус рабт дода мешавад. Русия соли 2015 муқаррароти доштани ҳатмии патенти кориро ҷорӣ кард ва буҷаи он кишвар ҳар сол аз ҳисоби пардохтҳои муҳоҷирони корӣ миллионҳо доллар фоида мебинад. Муҳоҷирон бе патент ҳаққи кор дар Русияро надоранд ва дар сурати надоштани он ҷарима ва аз қаламрави он кишвар ихроҷ карда мешаванд. Феълан нархи патент дар Москав 5341 рубл ва дар вилояти Москав 5092 рубл ва шаҳри Санкт-Петербург 3993 рублро ташкил мекунад. баъди барқарор шудани парвозҳои доимӣ миёни Тошканду Душанбе аз ҳафтаи гузашта, баъзе аз шаҳрвандони Тоҷикистон хостанд тавассути транзит аз Ӯзбекистон ба Қазоқистон бираванд, вале натавонистанд. Дар ин бора баъзия плюс як манбаъ аз ҳукумати Тоҷикистон хабар додааст. Ба гуфтаи манбаъ, сафари транзитӣ аз Ӯзбекистон ба Қазоқистон дар ҳоли иҷозат аст, ки агар мусофирони тоҷик иҷозатномаи истоди муқобила бо коронавируси Қазоқистонро дошта бошанд. Яъне бинандагони азиз, агар шумо ҳатто аз ягон корхонаву идораи Қазоқистон даъватнома дошта бошед, вале бидуни иҷозатномаи истоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 Қазоқистон, шуморо ба ин кишвар роҳ намедиҳанд. тавре шумо огоҳ ҳастед, то ҳанӯз равои ҳавоӣ байни Душанбе ва Алмато барқарор нашудааст. бинобар қабл аз сафар ба ин кишвар шумо бояд ин чизро дар мадди назар бигиред, то ин ки дар Ӯзбекистон баъдан саргардон нашавед. намояндагии Россотрудничества дар Тоҷикистон дар бораи шурӯъи номнависӣ барои таҳсил дар макотиби олии Русия дар соли хониши 2021-2022 хабар медиҳад. сабти довталабон тариқи вебсайт аз 20 январ то 20 феврали соли ҷорӣ идома хоҳад кард. қаблан нахуст вазири Русия Михаил Мишустин қарори зиёд кардани квотаро барои таҳсили шаҳрвандони хориҷӣ дар мактабҳои Русия имзо намуд. тибқи он дар соли нави хонӣ шумораи квотаҳо 18 000, дар соли 2022 23 000 ва шурӯъ аз соли 2023 30 000 хоҳад буд. Тоҷикистон чун солҳои қаблӣ 630 квотаро соҳиб шудааст. ёдовар мешавам, донишҷӯёни тоҷике ки соли гузашта тибқи квота ба донишгоҳҳои Русия дохил шуданд, бинобар пандемияи коронавирус натавонистанд ба Русия сафар кунанд. Баъд донишҷӯён тавсия дода шуд ки дарсҳоро тариқи онлайнӣ бихонанд. мақомоти рус гуфтанд бозгашти донишҷӯён ба Русия дар сурати барқарор шудани парвозҳои доимӣ имконпазир мешавад. ва чун аз парвозҳои доимӣ байни Тоҷикистону Русия ёдовар шудам, чанд рӯзи ахир шумо бинандагони азиз дар бораи овозаҳо менависед ки гӯё аз 1 март равои ҳавоӣ барқарор мешавад, марзҳо кушода мешаванд, ё ки аз 1 апрел. бояд гуфт ки бинандагони азиз, ин танҳо овоза аст ва ҳеҷ мақомоти расмӣ дар ин бора хабаре нагуфтанд. яъне маълум нест ки марзҳо байни Тоҷикистону Русия кай кушода мешаванд, ё ки парвозҳо кай барқарор мешаванд. дар сурати бадаст омадани хабари дақиқ дар ин замина боварӣ дошта бошед, мо ҳатман якум шуда барои шумо дар ин бора хабар хоҳем дод.
طول چند روزی اخیر هوای نامساعد حادثه‌های ناخوش را در تاجیکستان بیشتر کرده. سخنگوی کمیته حالت‌های فوق‌العاده میگوید برفریزی زیاد در آخر هفته گذشته بعضی از قسمت‌های راه ماشینگردی نویه‌های شغنان و اشکاشی ولایت مختار کوهستانی بدخشان را بست. بعد تازه کردن برف حالا راه‌ها دوباره باز گردیدند. روز 22 ینور در نویه دروا صدمه مدهش رخ داد. ساکن 46 ساله شهر خاروخ با 5 مسافر هنگام حرکت به سمت دوشنبه از عهده اداره ماشین لند کروزرش برآمده به جری 40 متر سر و زیر می شود. در نتیجه راننده با 2 مسافر به هلاکت می رسند. 2 نفر دیگر در حالت وزنین به بیمارخانه شهر کلوب انتقال یافتند. کمیته حالت‌های فوق‌العاده گفت شمال سخت بام 8 بنا استقامتی و معموری را در نویه اسفره و حصار به زیر انداخته است. خوشبختانه کسی در پی این حادثه ها آسیب ندیده است. طبق اطلاع آب و هواشناسان در منطقه کوهی تاجیکستان احتمال زیادی فرآمدن ترما وجود دارد. از این خاطر از ساکنان کشور خواسته شده است که در این روزها از احتیاط کار بگیرند. و بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برایتان درباره قرب اسعار خارجی معلومات میدهم. بانک ملی نرخ $1 را امروز 11 سومانی و 30 درهم و 1 یورو را 13 سومانی و 74 درهم تعیین کرده است. امروز 25 ینور 1000 روبل روسی 150 سومانی و 20 درهم نرخ گذاری شده است. سپاس میگم از یکایک شما که تا این لحظه های برنامه ما را تماشا کردید. من شما را با خبرهای تازه و گزارش‌های روز در برنامه خبری منتظرم. یادتون نرود 3 ساعت پس در همینجا تا آن دم خود را ایجاد کنید و اگر هر خبر و یا نوار جالب و عاجل داشتید لطفاً در اختیار رادیوی آزادی بگذارید. تا ملاقات بعدی، خدا نگهدارتان.